ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷей. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуд реклама ки дошта бошен, марҳамат сурат маълумота дар ватсап имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда эълонда фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи душавар бо нархҳои арзон аз территорияи ҳисор, ваҳдат, рӯдакӣ, шаҳри кӯлоб ва дигар тарафҳам ҳастае ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор астае. мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомону 50 дирам. о бошад навори имрӯзаро сар мекунед, то охираш тамошо кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленинский район дар деҳаи Кибалай гуфтагӣ аст. соҳибшон аз бозори Мергон мегӯяд ҳамагӣ 8 километр то хона. ноҳияи рӯдакӣ, Ленинский район, деҳаи Кибалай, ки намедонад Кибалай ҳамин хел маълумот доштаем. кадоме ки нафаҳмед бо занг зада мепурсад. аз бозори Мергон мегӯяд 8 километр то хона роҳ. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардага. дӯстон азиз, ки хона болош нопӯшонда, калидори дароз, ошхона баняк, хона мегӯяд боз табараш оғули дуошона дора мегӯяд, яъне маналишам астае ки 250 квадрат мегӯяд дароша барои ҷои ягон гов-мол каданда. хоб, хона бо ғишти пухта карди омода шудааст, бози хеле арматур карди мустаҳкам кардага ҳастанд. ғайраи 6 сотиқ дига мегӯяд боз 4 сотиқ дига мегӯяд замини назди ҳавлигӣ мегӯяд дорад, яъне метавонед ки дар вақти ҳуҷҷатҳо кардан ишам қатъиш қурш карда гирад, яъне ки ғайраи 6 сотиқ боз 4 сотиқ заминам дорад ки обшин 10 сотиқ мешавад. об свечам аст, фақат обшам агар чошам меканед обам мебурорен ва хай гирдашта пол меход одамо зиндагӣ доранд. хона коробка бо ошхона баня оғулош карди ҳамаш, яъне уже нопура, яъне ки нимуш зиёд кардагиае. дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ, кадоме ки мегирад бо арзонтара мешавад. ҷош мегӯяд ҷои хубе, омада мегӯяд аз пеш бинен, кадоме ки мехарад арзон мешавад. 6 сотиқ замин бо 4 сотиқ дар наздикиш, яъне ки ҳамаш 10 сотиқ. инашам метавонед ки дар вақти ҳуҷҷат якҷоя карда гирем. хоб, ин ҳамин рақамошон аст, мегафон пайстияни кор мекунад ва дар ин рақамошона ватсап пайваст метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. марҳамат. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баҳадрон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Ҷаббор Расул гуфтагӣ аст. соҳибшон болои мактаби рақами 37. боз такрор мекунем ки хонаи навбатӣ дар қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Ҷаббор Расулов, болои мактаби рақами 37. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардага. дӯстони азиз, ки хонаҳо мегӯяд дароншон 6 ба 3 намехи калон як так калидори дароз баняк кухни дар дурунш астае. боз тагошон мегӯяд такхона подвал дорад. хонаҳо хай коробка астае. фақат шкатур дар тиреза ҳамин хел коро мондага аст, дигар корош ҳамаш кадагиае. болош пӯшондага астае, ҳамаш тайёр аст, фақат рангу бо шкатур дар тиреза мондага астае. ҳамон як калидор баняк кухни ҳамаш дар дуруни хона. инашам мегӯяд дастфирошам мегӯяд мефурӯше бо нархи 100 000 сомонӣ, кадоме ки мегирад бо арзонтара мешавад. кадоми суми наличка ки мегирад мегӯяд бо арзон муомилаи хубам дорад. хоб, ин ҳамин рақамошон аст, номерои соҳибшон ва рақамҳои вавилон аст, пайстияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотҳои пурраша гиред. одамоне ки конкретна харидор наличӣ бошад бо 800 000 сомонӣ арзон мешавад. марҳамат, дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз соҳибашон гиред ки хонаи арзон ва қариб ки 90% тайёр астае. лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора падлисаш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Гулистон, ҷамоати Баҳор. аниқтар аз шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Баҳор, деҳаи Гулистон. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ астае, ки як калидор, як подвал, як ошхона дорад. об свечам аст, фақат мегӯяд обуш камтарак мегӯяд проблема мегӯяд обуш, яъне кашида гузарондан алакора мегӯяд соҳибош. хона мегӯяд проектҳои нав карди, кришаш мегӯяд замонавӣ часпондага астае, фақат дар тиреза шкатур баъзе корош мондагиае. хона қариб ки як 80-90% уже омодае, фақат дар тиреза рангбор ҳамин хел корош мондагиае.
дастфирошно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирад арзонтар мешавад. 3 дар хонаи калон, 1 калидори дароз, 1 баняк падвали калон дорад. барои ягон банка манка мондан падвалаш кушоди хушрӯ. хоб ин ҳамин рақамҳошон ҳастанд номери Россия позитсияни кор мекунанд ва дар ин рақамҳои Россияшонам WhatsApp пайваст доранд. ба кадоми шумо аз шаҳри Ваҳдат ҳамин хел хона ки лозим аст марамат дигар маълумотша гирен. хона 110 000 сомонӣ аст бо муомила ва савдо дорад. хай бо як маълумоти агар иловагӣ хоҳед фаҳмидан ҳамин рақамҳошон дар занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳанд. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли хонаи фурӯшӣ замин, мошин, техника любой реклама бошад марамат рӯй кунед, мо фурӯшта мегузорем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино-1 дар Мардон гуфтагӣ аст Соҳибуш. якхонага квартира аст ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. 30 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. наздикии супермаркет, мактаб, садик, медколлеҷ дар наздикиша мега Соҳибуш. фақат ҳамин мега яъне ки ошхона баняш мега ремонтҳои замонавӣ надорад, не ки маҳсулотҳои сохтмониш мега гирифтагия, яъне ки метавонем ки ремонт кунем. даронои хона ремонт дорад, фақат ҳамин ошхона баняш кадар ремонтш мега средня, яъне ки маҳсулотош мега гирифтагӣ тайёра, метавонем ки худатон баъд ремонт кунед. обсвет ҳаста мега якхонага, духонага мешавад кадар дар сеюм ошхона 30 квадрати метр. дом худаш обши 4 ошхона. дастфирошно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, боз арзонтар мешавад. дӯстони азиз, ба кадоми шумо ки лозиме марамат рақамҳошро мегафон метавонед тамос гиред. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. инаш қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши балница гуфтагӣ аст, пеши Ватан 1Б пеши балница. якхонага квартира дӯстон дар панҷум ошина қарор дорад 36 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ремонтҳои замонавӣ, нархаш арзон, нархи дастрас. дастфирошно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 178 000 сомонӣ. ҳамин хел навистаанд ки шаҳри Ваҳдат, Ватан ва пеши балница, яъне ки адреси квартира 36 квадрат ки ба қимат духонагам када мешавад. нархшам бениҳоят арзон 178 бо ҳамира мумкин арзон мекунад. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст мегафон кор мекунад, метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. ба шумо кадом намуди квартира, замин, хона ки лозима дар комментария нависед. аз куҷое ки мехарен илтимос фақат дар таги видео нависед, мо яъне ки хонда ба шумо албатта пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. ин нашам қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район дар Истиқлол 5 гуфтагӣ аст. соҳибшона медон Истиқлол 5 ё ки 5 микрорайон ҳамин маълумото. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардагӣ аст, 1 баня, обсвет аст, хона коробка. дӯстон азиз, дар тиреза часпондагӣ дорад, не ки фақат шкатур монтаж ҳамин хел колош ранг бурш обши мондагӣ, яъне ки хона уже 90% тайёр аст. фақат ҳамин як шкатур ранг бурш свеча мегзаронем, медаред зиндагӣ мекунем. нархш бениҳоят арзон аст ки сарошро мегӯяд пул далкура бо нархи 100 000 сомонӣ ки боз арзонтар мешавад. 3 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 баня, обсвечкати нархш 100 муомилаи хубам дорад. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст 918 Вавилон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст бо як бор дига маълумотҳои пурраша гирен, ё ки аз ҳама хубаш рафта хонара ай пеш бинен, маъқултон шуд мехарен, маъқултон нашид намехарен. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи моро подлисаж кунед. чӣ намуд реклама ки дошта бошем сурат маълумотро рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 32 микрорайон гуфтагӣ аст, яъне ки райони Сино мешавад. шаҳри Душанбе райони Сино 32 микрорайон, доми 5 ошона. якхонага квартира аст дӯстон ки дар 4 ошона қарор дорад, доми 5 ошона, 32 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. хайрам хеле дом аст ки наздикиш дар мегӯяд ҳама чизи лозимӣ ҳаст. хай мағозаҳо, банк, аптека, ҳама чизи даркорӣ. открытый лестница. ремонтшон хуба барои зиндагитон 100% мешавад.
خب دستفروشنامه اگر فروخته میشد با نرخ 240,000 سومانی با کدامی که میگیرد ارزانتر و معامله خوبم دارد. این همین رقمش است کار میکنه 800 کدی سر میشود کدامی شما که میخرین دیگه معلومات چه گیریم 240,000 سومانی معامله و سوداش در نزد کوارتیرا. دوستان عزیز اگر که با شما امکانات که باشد همین پروگرام VPN از کچات کرده بعد نواری ما رو تماشا کنن خیلی برای ما خوب میشید. ما هم در خدمت شما چی نمود رکلام که میخواین روی کنیم ما رکلام آدم میگذاریم و کدام نمودی که خونه که از کجا که با شما لازمه نویسید ما جدا کرده پیشکشتون میکنیم. میگذاریم با هشتم کوارتیر فروشی. هشتم کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه پایتخت در رایون سینا طرف گیپرازم گفتگی است صاحبشون دومی 6 اوشونه بازی همشون فهمیده میتیم. دو خانگاه کوارتیر دوستان عزیز در 4 اوشونه قرار دارد دومی 6 اوشونه 42 کوادرات متر. نشد نه که لیفت یگان چی گفتگی نیست دورانه داره این نشه یگان چی نگفتن 42 کوادرات متر اوفست شهری دارد یک کلیدور دراز آشخانه حاجتخانه حمام دارد خانه با بعض چوش فروخته میشه ремонт های زمانوی بهترین کدگی است. جوش جای نغز میگه اومده میگه از پیش بینیم برای که معلومات های پورا نیستگی نیست فقط رایون سینا طرف گیپرازم نیست صاحبش. نرخ کوارتیر 310,000 سومانی است با ارزانتر و معامله خوبم داره میگه صاحبش. اومده از پیش بینه ترمیست همش قاعدوی پاچکا چسبوندگی و ремонтش هم به نهایت خوب است. اگر یگان معلومات ایلوگی خواهید فهمیدن نه رقمشون زنگ زنیم با شما فهمونده میتین. دو خانه کوارتیر با همه شرایط زندگی. اگر دوستان عزیز همین خیلی کوارتیر فروشی داشته باشین خانه ماشین فرق نداره یا که خانه خرکی باشین در کامنتر نویسین از کجا با شما در کره ما جدا کرده پیشکشتون میکنیم. فقط لایک و از طرف شما و خانه های نو موندن از طرف ما. در این موضوع نوار همین خانه های فروشی پیشکش کردم و پیشکش شما کردیم. تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.